нафаре пурсидааст: салом алайкум бародар, дар бораи th овози салом алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки ҳар куҷое бошед тансиҳат ва доимо хушҳол бошед. хуб, обуначиёни азиз, ин барномаи нави мо танҳо барои ҷавоб додан ба саволҳои шумо мебошад. агар обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва пахш кардани лайкро дареғ надоред. хуб, мо ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб медиҳем, хусусан ҳамон саволҳое ки чанд вақт пеш пурсида шуда буд. бахшиш ки баъзе саволҳоро хеле вақти дароз гузашт, мо акнун ҷавоб медиҳем. хуб, биёед шурӯъ мекунем аз саволи якум. нафаре пурсидааст: салом алайкум бародар, дар бораи th овози th ва the-ро медиҳад, камтар тарзи грамматикиашро мефаҳмондед. ҳарфҳои th дар забони англисӣ дорои ду овоз мебошад. якум овози th ва дуюм овози the. ҳангоми талаффузи ҳамин ҳарду овоз, мо забонро дар байни дандонҳои пеш қарор дода the ё ки th талаффуз мекунем. ҳозир ба шумо мефаҳмонам ки дар кадом ҳолат се ва дар кадом ҳолат the талаффуз мекунем. қоидаи якум: дар байни ду садонок the талаффуз мешавад. мисол: mother, mother, модар; father, father, падар; other, other, дигар. дуюм, дар ин калимаҳои зерин низ the талаффуз карда мешавад. мисол: the, the. ин артикли муайянӣ мебошад. агар пеш аз исмҳое ки бо садоно сар мешаванд биёяд, мо онро the талаффуз мекунем, ва агар пеш аз исмҳое ки бо ҳамсадо сар мешаванд биёяд, мо онро the талаффуз мекунем. this, this. in, that, that. on, these, these. инҳо, those, those. онҳо. then, then. баъд, they, they. онҳо. there, there. аз они онҳо, яъне моли онҳо. them, them. ба онҳо, онҳоро. with, with. бо ҳамроҳӣ. there, there. онҷо. then, then. нисбат ба, то ки, ба ҷуз. хуб, якум ҳолати the талаффуз шудани он дар байни ду садонок мебошад ва дуюм дар якчанд калимае ки нав зикр карда гузаштем. ва акнун биёед бибинем дар кадом ҳолат the талаффуз мешавад. дар боқимонда ҳолатҳо the талаффуз карда мешавад. масалан: month, month, моҳ; three, three, се. хуб, саволи дуюм. нафари дигаре пурсидааст ки кадом ҳарфҳо якҷоя оянд як овозро медиҳанд, масалан ҳарфҳои ch ва ғайра. хоб, инҷо якчанд ҳарфҳоро мо омода намудем ки дар якҷоягӣ омада як овозро ташкил медиҳанд. масалан ҳарфҳои ch дар якҷоягӣ овози черо медиҳанд. chain, chain. занҷир. chair, chair. курсӣ. bench, bench. харак. ва агар калимаҳое ки аз лотиниву юнонӣ ба англисӣ ворид шуда бошанд, таркиби ҳарфҳои ch ке хонда мешавад. масалан school, school. мактаб. chemistry, chemistry. химия. ва агар аз фарансавӣ ворид шуда бошад, мо онро ше талаффуз мекунем. масалан machine, machine. машина. миқдори ин гуна калимаҳо дар англисӣ хеле кам аст ва барои муайян кардани кадом овозро додани ch шумо метавонед аз муҳовараҳои транскрипсиядор истифода кунед. таркиби ҳарфҳои дигар. таркиби ҳарфҳои sh дар якҷоягӣ ше хонда мешавад. мисол: shop, shop. мағоза. fish, fish. моҳӣ. smash, smash. шикастан, пора пора шудан, шикаст додан. хуб,
таркиби ҳарфҳои дигар. таркиби ҳарфҳои T, U, R, E дар якҷоягӣ ч хонда мешавад. ч. Масалан, nature, nature, табиат, picture, picture, расм, сурат, lecture, lecture, лексия. ба таркиби ҳарфҳои S, U, R, E дар якҷоягӣ ш хонда мешавад. Масалан, pressure, pressure, фишор. хуб, тамошобинони азиз, дар охир ҳаминро гуфтаниам ки ҳар гоҳе ки ягон калимаи навро дар забони англисӣ пайдо намудед, ҳатман тарзи хондани онро дар луғатномаҳои транскрипсиядор бубинед, чунки баъзе калимаҳо дар забони англисӣ аз рӯи қоида хонда намешаванд, яъне тарзи талаффузи онҳо дигар аст, ки онро мо истисно мегӯем. Масалан, чӣ хеле ки дидед, ҳарфҳои CH дар забони англисӣ аслан че талаффуз мешавад ва агар калимаҳо аз юнониву лотинӣ ворид шуда бошад, мо онро ке, ва агар аз фаронсавӣ ворид шуда бошад, мо онро ше талаффуз мекунем. Бинобар ин ҳар гоҳ фаромӯш накунед ки истифодаи луғатҳои транскрипсиядор ҳатмист. хуб дӯстон, видеои мо инҷо ба охир мерасад. ҳатман ба саволҳои дигари шумо дар видеои оянда ҷавоб хоҳем дод. боқӣ саломат бошед.